Бардор салом алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Мега ман мепурсанд ки чӣ ба одами камбағала пул наметӣ? Мега барои оне ки одами камбағала пул бутӣ ӯ ябора камбағалтар мешавад. Яъне бародаро ин чиро дар назар дорад? Одами гишнара моҳӣ бутӣ, моҳира мехӯрад. 1 соат пас чӣ кор мекунад? Бо гишна мемонад. Пас ӯро чӣ додан дар кора? Ӯро бародаро чангак ё ин ки сетка додан дар кора ки худаш бутона моҳира қабида. Мефаҳмем ки як калима, як ҷумла гапи одам дурум ба дурум чанд қадар маънои чӣ қадр дорад. Бародаро ин гуна видеоҳо фақат дар канали Шарипов лайв мешавад. Ссилкаш дар поёни видео мондагиа, ҳатман бигзарин, тамошо кунин, подписатсия кунин, дастгирӣ кунин. Ва имрӯз гап мезанем бародаро дар ин канал дар бораи вампиро. Бардоро компанияро ба шумо тавсия метавонам ки одамои наздики ма хеш табораи худи ма ба ҳамин компания граница мераванд, меоянд, мигратсиони карта мегиранд, мошинои замонавие, комфорт қати мерен, бе ягон проблема мегардин миен. Номерошон дар описанияи видео ҳастай бародаро. Занг бизанин, айноми канали SM Шарипов гап занин, бо скидкатон мекунам. Касе ки мухлиси ягон намуд даста ё ин ки ягон ҷанговар ва варзиша хуб мефаҳмад, шумо метавонед ки дар ин кори худтон бо сумам кор кунед. Дар ҷанговаро ё ин ки дастаҳои дӯстдоштаи худтон метавонед ставка кунед. Ссилка барои гузаштан ба бозӣ дар комментарияи видео закрепит кардагӣ. Бисёр хоҳишҳо мешидак дар ин бора. Намешавад ки бе информатсия ҷамъ накарда дар бораи ихе чиз гап занем. Ман чанд қадар информатсия ки метавонистам ёфтум ва имрӯз гап мезанем дар ин бора ва нигоҳ мекунем бародаро вампирӣ айнигоҳи медитсина, айнигоҳи тиббӣ чӣ гуна, яъне ки организми одам дар кадом ҳолат қарор дорад. Албатта вампирое ки мо дар киноҳо мебинем чӣ хеле страшни кадагӣ, чӣ хеле образ додагӣ, албатта вампири ҳақиқӣ ӯ хеле нест. Ин вампиризм ин худаш як намуди касал аст. Ҳозир дар видео дар ин бора гап мезанем ки организми одам чӣ гуна мешавад. Не ки ӯ хеле ки дар кино мебинем 2 секунд дандонош дароз мешавад, бо обратна калта мешавад, ӯ хеле нест. Кинора албатта ки образ метан. Не ки ҳама хел идея ва ҳама хел фикрот дар кино наметавонад ай воздух пайдо шавад. дуд беалов албатта нест. Фаҳмида мешавад бародаро ки дар ҳақиқатан ҳам дар байни мо ҳастанд одамое ки хуна нағз мебинанд, хуни свежира. ин чӣ сабаб бай? Ин дар ҳолати тағйироти генетически дар организми одам ҳамин касал ба вуҷуд меояд. Историко мегӯянд ҳангоми шикор кардан дар вампиро бисёр одамо зарар дидаган, бисёр одамо мурдагия. Ҳама безебиша мегӯяд ки одамое ки ягон гуноҳ надоштанд, яъне ки ӯро гумонбар мекарданд ки вампиранд. Чӣ ба нахоҳам қадар қина ӯро фаҳмидан одамо ки вампир ҳаст ё не. Одамоеде ки шикор мекардан ай пуштшон албатта клики дандонои калон надоштанд ё ки хун намехӯрданд. Чӣ ба агани айди мевосир мекарданд? Барое ки намудшон бародаро. Намудшон мисли одамои оддӣ набуд. Яъне ки ин чӣ гуна касал аст? Як намуд касале аст ки хуни одам касал мешавад ва ҳамин касал ном дорад порфирия ё ин ки касали вампирӣ. Ва ин намуди касали бародаро зотан мегзарад, яъне ки наследствение. Ва дар мамлакатҳои калон ай 100 000 одам, як одам ба ҳамин хел касал гирифтор аст. Ва аст ай минтақаҳое ки ин нишондиҳанда 20 баробар зиёд аст. Барои чӣ ки ин касал чӣ хеле ки гуфтем гузаранда аст. Ай падар ба писар. Дар асрҳои миёна дар Европа ин хел касал хеле бисёр буда. Барои чӣ ки дар он вақт кам сафар мекарданд ва оила барпо кардан дар миёни наздикон, дар миёни хештаборои наздик ҳатто дар байни оилаҳо ҳам хеле кор мешида. Ҳамин сабаб ҳам хеле чизо рух метавонад. Норасоии дар хун электроцит ва оҳан ин хел одаморо хеле слаб мекунад дар афтоб, дар рӯшании пӯсти ӯ дар рӯшании офтоб хеле бехуват аст. Вақти хеле кам дар афтоб гузарондан барои ӯ хеле оқибати безеб меорад, месӯзад пӯстшон. Ва ҳамин сабаб чем ай рӯз ӯ дар шаб бисёр мегарданд. Аслан дар байни ҷуроатон ҳам хеле ки рӯзда намегарданд, шабда мегарданд. Дар ҳолати тағйир ёфтани формулаи хун, системаи анакринӣ хеле зарар мебинад ва дар натиҷа пӯсти одам тағйир меёбад, пӯст безеб мешавад. Тағйиротш ҳам қадар сахт аст ки ангушто, бинӣ, даҳан, лаб ҳама ҷо тағйир меёбад ва чӣ хеле ки мо дар киноҳо мебинем дандон мебароранд вампиро. ин хеле касали аслишда ин хеле нест. ҳамин қад ки пӯсти лаб худша мекаша. Дар ин ҳолат албатта ки вақте ки лабу чиқ шид дандон мебурояд, дандон калон метавад. Ва одамое ки ҳамин хел касал да гирифторанд, чеснок хӯрдан наметавонанд. Барои чӣ ки дар чеснок сулфановая кислота аст ки касали пӯсти ҳамиёра ябора боз сахттар мекунад ва ба ин гуна касал метавонад одам гирифтор шавад ба тариқи баъзе аз заҳрҳо. Тасаввур кунед ки дар солҳои пеш агар ягон одам фақат шавда мегашт, нисбати ӯ чӣ фикр мекарданд?
озирам шавда бигар нисбатш фикр мекунам. яъне ки дар охир хай касал буда, вирус дошта, ҳами хеле хунуш чӣ буда, чӣ ба баъд хун мехӯранд. асосии мақсадаш яъне ки гемоглобине ки через хуни дига одам ӯ ба бадани худшон ворид мекунанд, норасоиҳое ки дар хуни худшон ҳастанд ба хуни бегона ӯро вастанавид кунанд ва нарушониҳое ки дар пӯстшон мешавад, дар организмшон мешавад, ҳамора манъ кунанд. яъне хуна ҳамчун дору гуфта истеъмол мекарданд. не ки мутаассифона ин кора кардан хеле қин аст. гемоглобин ай жӯлудка бигзара ба хун рафтанаш хеле қин аст. ҳозир ҳами хеле одамо касалора через инъексия гемоглобин, яъне ки через укол мекунанд хуншонда, то ки чизое ки намераса вастанавид шавад. албатта дар асрҳои миёна ин хел коро набуд ки мисол ба тариқи укол гемоглобинитро вастанавид кунанд, чизои норасоии хунда вастанавид кунанд. албатта барои ҳамин дар он вақт фақат як роҳ буд: хун хӯрдан ва чанд қа метавони бисёр. хайр умедвор мешуданд ки ҳамин хел метавонанд худшона ёрдам кунанд. маҷбур буданд бародари кора кунанд дар усул, барои чӣ ки норасоии гемоглобин дар хун ҳамин хеле мешуд ки агар во меистодан интизор шуда охирон во мемурданд, яъне ки ё мембирӣ ё хун мехӯрӣ. ва иш ҳам ягон ҳайратовар нест ки одамое ки ба ҳамин хел касал гирифтор буданд ӯҳо ақлшон кам буд ва шахсиятшон гуногун мешуд, яъне ки ядам ба худанд, ядам бехуд. яъне ки бародаро дар охирон дар наҳоят хулоса меоем: вампир вуҷуд дора? албатта не. ин фақат ҳамон чизои сохтае ки ҳастад дар киноҳа, образ додагӣ, ҳамин намуд касала. яъне ки ин ҳамон касале ҳастае ки организми одам намудаш безеб мешавад, пӯсташ безеб мешавад. ай чӣ сабаб ки дар организми ӯ дар хунаш гемоглобин ва дигар чизо норасоӣ дорад ва одам бояд ки бо тариқи хун ҳамин кора вастанавид кунад. ва дар кино ира гирифтан, образ додан, сохтанаш, карданаш вампир, одам дар 2 секунд дандонаш дроз мешавад, нереални қувва мегира, мепара, як каса мехӯра ва дигар кор мекунад. ин кино аст. яъне бародар, ма фикр мекунам ки хуб фаҳмидем ки ин чӣ вампирӣ чӣ буда ва ин гуна касал чӣ буда ва худи вампир дар киноҳо ай куҷо пайдо шуда. идеяи худи ҳамин вампир. умед эгамов: ой дафъа успед накардам. салом радной. алайкум салом. чира успед накарди айрон? амирҷон толибов: салом алейкум акай муҳаммад. алейкум салом ва ба бачаҳои кӯйбеш зинда бошем. шаҳрёр қидратов: саломи ман айҳисор барои братои ванҷ. меҳроҷ кенҷаев: салом акай шарипов. алейкум салом. мануҷ ҷан: ака саломи маро айноми патсанлои ленский ба бачаҳои южни варота расон. илтимос. анушервон шерматов: салом айноми ҳоҷаи аъло ба тамоми ғарибо ва ба шумо муҳаммад шарипов. алейкум салом. реал мадрид: салом алейкум акай муҳаммад. алейкум салом. сози ака саломатиё тинч ҳамидов успед накардам видеотуна. хай саломи маро ба мухлисои реал мадрид бирасон. бошен саломат. хай андреев про: салом ба бачаҳои тоҷик ҳамаш. маъруф муродов: салом ба бачаҳои ғариби гачак. сиёвуш тижӣ: салом айноми сиёвуш дар бачаҳои партседз. акай сим шарипов саломи мара расон. муродҷон абдуллоев: афанди рафтиса ки яке чода меғалте қазур мезана, буромада наметона ба мега як бор дига зур мезанам, агар нашид мерам лесиса меёрум ба мебуром. умедҷон табаров: аз ҷинояткор пурсиданд 52 касро ба мошин зада дар суд эъзоҳ талаб мекунад. судя: чӣ хеле каде ки 52 каса як бора задӣ? ҷинояткор: ин айби ман не. ман дар роҳ рафта иста будам, дар як тарафи раҳ 2 кас истодагӣ буд, дар тарафи дигар 50 кас. ва ман гуфтам беҳтараш 2 каса бизанам, чем 50 одам. ба газа зер кардам, айда нафара якча задам ки як тадигаш тарафи 50 нафара гирехт. баъд сирш кардам. умедҷон табаров: мурча қатъи фил хонадор мешаванд, шаб якум фил мемра. мурча мега она шао бара як бор одих нокада як сол хавр мекунем. муҳаммад тиҷик: афанди дар дарё як қанди сафед мепартоя, мехӯра ки ширин намешавад. баъд пеши қозӣ мерава, мега чӣ ба ки ман дар дарё қанди сафед партофтам, ширин нашид. ба қозӣ мега ту фуромӯш карде ки биковиш, яъне омехташ накарда. роҳи ҳақ: як рӯз гаҳӣ кор меравад, траста места ки ягон мошин нест ва то шоа места ягон мошин намеёва. ва як веле ки бечора омадаиста, маънуш мекунад, мега данис пишавӣ рафтаиста, наметарсӣ? ба велика ки мега чӣ ба битарсим, ман дар китфи чапам як фаришта дорам, дар китфи ростам як фариштаи дигар. ба гаҳӣ мега 200 сомон ҷарима. мега чӣ ба? гаҳӣ мега да як велик 3 кас сувор шудан мумкин нест. футбол РСМ: хай хиштоман қатъи набераш бозӣ кардааста ки баъд келинаш меоя, мега бачам хез хона бурем. ай пеши хиштоманаш мегира, мебараша, мега майра 9 моҳ бардошта гаштагием. баъд шав меша, соат 3 шав хиштоман хонаи келинаш медуроя, сини бачаш мега хез хона бигзар, майра 9 моҳ бардошта гаштагием. баъд як ҳафта пас келинаш самбусаву фатир мепаза, меоя пеши хиштоманаш мега биё бачаалиш. марата рои: салом Эсим Шарипов. алейкум салом. карочи ду духтар ай қишлоқ шаҳр хонданӣ мераванд, духтари шаҳрра мебинанд, сигарет кашидистанд. ба яташ мега дугонаҷон
дилам аи духтарои шаҳр монд. Баъди дигонаи дигариш мега ҳо рост мегӯй. Ҳамон носи химона биёр бикашем ака. Парвин Абдуллаев. Салом алейкум ба ҳама шербачаҳои тоҷик. Анекдот. Тобистон гармай мусафед душанбе да сайр гаштай. Ташна мемона магазин медуроя, як арсикола гирифтанӣ мешава, продавец мега бобо ин барои витрина. Бестен ма шуморо ай склад метиҳем. Мусафед хай мегира мебуроя ки ай пешаш ду бачаи ахмақ мебуроя. Якташ мега бобо наметиҳами арсиколота я бихирем. Мусафед мега бачам бестен ин барои витрина ҳози ай склад метиҳем. Раҳмонали Ҳусейнов. Афанди зан мегира як рӯз баъд ҷидо мешава. Уча арӯз милиса хабар мекуна, милиса мега чӣ ба ҷидо шидӣ? Афанди мега просто маъқул нашид барои ҳамуқа. Оча арӯз мега ака дар ними қишлоқ маъқул шиду дар ту нашид. Ҳасан ТВ. Салом алейкум ба ҳама. Короче як рӯз Афанди ра дар рафтеса дар дарши соате рагзариҳо мепурсанаш меган соат чандае? Афанди мега ман биз нестам. Бардоро фикротна дар комментария печат кунем, видео маъқул шида боша лайк монен, маъқул набоша дизлайк монен, дар канал обуна набошен обуна шавен. Не ҳамаи корро накунен ки ман фаҳмидам ки касе ҳамин корро мекуна ай кисаш су мерафта. Так что просто видеои нава интизор шавен тамом. Хайр то видеоҳои оянда.